أنت في وجداني حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا صفي يا حبيبي. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстони азиз, хоҳаракои меҳрубон, ҳама каса хуш омадем ба ютуб канали мо. рӯзи ҳаматон хушу бобарор бошад. умедворам ки ҳаматон тансиҳату саломат ҳастем. дугонои азиз, ай ҳаматон миннат дорам. дӯстони азиз, хоҳаракои меҳрубон, раҳмати аллоҳ барои ҳаматонро дӯст медорам. аз чӣ сабаб дӯст медорам? барои дастгиритон, барои комментариҳои хубтон, барое ки дастгирӣ мекунед, комментариҳои хубу беҳтарина ба ман сазовор медонеду менависен. вақти худона ғанимат надониста медурен дар канали маро тамошо мекунед, канали мара ва комментариҳои хубу беҳтарина ба ман менависен. аз ҳаматон миннат дорам, хоҳаракои меҳрубон, дӯстони азиз. ва чӣ гуфтанем, канали мара бисёр одамое ки вақте нигоҳ мекунед дар творческий ютуб медуред бисёр беподписчик тамошо мекунанд. подписаться кардагиҳо камтара кай, беподписаться кардагиҳо бисёртар тамошо мекунанд. барои ҳамо хоҳаракои азиз, дӯстои азизу меҳрубон, вақте ки тамошо кардани бошен будуроен, шумо ҳичи намерав, як лайка зер кунен, подписаться кунен, комментариам нанависен, ҳичи вай надорам, лайк монена подписаться кунен, хеле хубу беҳтарин мешава. ҳам дар канали ма дастгирӣ мешава, ҳам масалан мисол видеои хубу беҳтарина чи пропускат намекунен. барои ҳамо бо хубу беҳтарин мешава ки вақте ки подписация карда тамошо мекунен, беҳтарин мешава. ва ба ҳаматон раҳмат мегӯям, хуб подписация кардагин, хо накардагин, ба ҳаматон раҳмати аллоҳ медорен, тамошо мекунен, дастгирӣ мекунен, комментариҳои хубу беҳтарина ба ман сазовор медонен. ва дӯстони азиз, дар инҷа хостум ки як торти мемай даки чӣ кунам, барои чӣ? Барои он ки ман имрӯз хеле дар видеоҳои гузашта, вақтое ки рамазон буда, масҷид мерафтем, гуфтам ки ман чанд нафар занора мебарам масҷид, ай пеш хонаҳошон богашта меорам, ба хонаҳошон мерасонам, ба хона меом баъди намозҳо. ҳамон зано як нафараш дар ватсапам дина нависонда ки метавони қади духтарот пага бегонӣ ба меҳмонӣ биёен. барои ҳамо як торт карданем, хоҳаракои азиз. якам камаки сёмка мекунам, барое ки хостум ки бидонем ки торта ма барои чӣ кардам. аз ҳамон сабаб мо ҳозир як торт мекунем, баъд насиб боша ба то бегонира питаться кунад, крем шамаша тайёр мекунем, баъд насиб боша бегонӣ меҳмонӣ мерем. ва агар иҷозат боша, иҷозат бита ҳамон зани хонадор, иншоалло ки камакакама аз онҷа навор мекунам. то охири видеора бо мо бошен. дӯстони азизам, ҳаматонро дӯст медорам. дугонои азиз, дар инҷа ман ҳамаи маҳсулоти торта тайёр кардам. барои чӣ? барои он ки вақте на шуморо бигирам, на вақти хидмат, барои ҳамаи чизи торти ман тайёре. формаи торт сар карда, то шакар, тухмо, вай миксер, орд, ҳамаи чи тайёре. барои ҳамо ака мегузарем ба тайёр карданаш. нуруllahi fajran jidda ba'da al-usri yusran rabbuna ala qadran ya imam al-anbiya anta fi wijdani hayyun anta lil'aynayn dayyun anta 'inda al-hubbi dayyun anta hadan صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام. дугонои азиз, торти мо тайёр шид, мо омода шидем барои меҳмонӣ рафтан. این تورت هم میدونم نمیشه چی کنیم، تورتی کنوپکا کنیم
ё торти тукмача кунем ё ки нест торти горошка. хай ҳами се ном я номша мемонем. тоҷики қади торти тукмача. дӯстони азиз, ака мо тайёр шидем, ҳозир насиб боша мерем тарафи меҳмонӣ ва шуморо бо ҳам ҳамроҳ мегирем, бо худ ҳамроҳ мегирем. ана мехелдагони азиз, ай канал набуроин, тамошо карда бестен. Агар насиб боша иншоалло уҷа имконият боша бо навор мекунем, худо хоҳад. نور الله فجرا جد بعد العسر يسرا ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور الله فجرا جد بعد العسر يسرا ربنا ألاق قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحوض دي أنت هذا صفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا мо дар хонаи дӯст мо расидем. Ина зиёфата хӯрдем. Ака чай пӣ дорем. хонаш хеле хушрӯй. блинчикои чи блинчикои арабӣ хушрӯ пухтай. ана дугонамон бинен чи пухтай барои мора, мошалло. чизи бамазза. ирам худаш тайёр кардаи и нушобара бо лимон тайёр кардагия. мошалло, ира бинед чӣ хел бамазза ҳай. ҳоли нохӯрдаи қа бамазза метавон. Агар бихӯрӣ ба худо ай худаш сер намекунӣ. ира бинед. хонаша бинем чӣ хел хушрӯчае хонаш. хонаш як хона ҳай. инҷа балконша, инҷа балкон меброӣ, инҷа дари даромадша, инҷа хонаи зисташ. дӯстони азиз, мо биромадем ай хонаи шиносмон, дӯстмон биромадем. ака хона рафтестем. насиб иншоалло як 3 соат шиштем, да 3 соат зиёдтара шиштем. нӯши неъмати дунё пухтай, бечора чанд намуд ширинӣ пухтай, овқотҳои бамазза. мо камакак навор кардам. гуфтам яке бо нага ки хонама чи амрам бо иҷозат гирифтам. камакак видео мекунам. бо майли барои мо камакак видео кардам. бисёр не. хай мо мерем ба тарафи хона. иншоалло ки видеои мо маҳқултон мешава. видеомона поделиться кунем ба шиносу наздикотон. дастгириро фаромӯш накунем. подписаться кардана ҳатман.
подписаться فراموش نکنین. باقی سربلند و خانه آباد باشین دوگانه عزیز. خداوند یار و مددگارتان. تذكرك چی دقیق شما؟ هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. هو رسول الله محمد، هو حبيب الله محمد، هو الشفاء والجاه وخير خلق الله. يا إمام المرسلين، يا صادق يا أمين، عايشة أنا بهداك يا سيد الثقلين. ساكن في روحي وقلبي، وادعي وأقول يا ربي أنول شرف رؤياك